ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисои бузкашӣ аспарварон ва чобуксаворон, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонем ки санаи 1 январ бахшида ба соли нави мелодии 2026 дар майдони бузкашии 35-солагии истиқлолияти давлатӣ ки воқеъ дар деҳаи ободӣ ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд қарор дорад, бо дастгирии соҳибкор Маҳмудзода Азамат мусобиқаи бузкашии калон баргузор мегардад ва ногуфта намонад ки дар ин мусобиқаи анъанавӣ бо даъвати Федератсияи пойгоҳ ва бузкашӣ, чобуксаворон ва аспарварон аз ҳамсоя кишвар ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии Қирғизистон ва Қазоқистон иштирок хоҳам кард. ҳамаи чобуксаворон ва аспарваронро даъват мекунем ба ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд. чобуксавороне ки дар ин мусобиқаи анъанавӣ ғолибият ба даст меоранд, тӯҳфаҳои гаронарзиш аз қабили автомашинаи наву замонавӣ, уштур 25 сар, 30 сар асп, 30 сар гов ва дар охир як камарбанди тилло ҳамаи чобуксаворонро интизор аст. марҳамат ба ноҳияи шаҳристони вилояти Суғд.